Ҳеҷ боварам намеояд, ки мо имрӯз дар хоб мондем. Оҳохи, на худат хоб кардӣ, на мондӣ, ки як кас дига хоб рава. Ман фикр кардам, ки ба хона касе зада даромад. Охи, хаёл намекардиву? Ман бетарсум, қатима буде. Худат мехестӣ, мерафтӣ, медидӣ, чиай ба нахо. Э, ту худатро зур гирифтию дар асл ту на шериву, на рӯбоҳ, як тарсончакию халос. Чӣ? Ҳа, тарсончакӣ. Шуд, Гургали. Не, ту дига ака даст мара нақаб, даст мара дига нақаб. И гап ҳама гапа гуфт, майли, некем ишмада сахти бад расид. Хе, Ҷаҳонгир, бира, ҳақ ҳамсоёра, мардума ҳамара ба ҷанозаи салоти мумин хабар ку. Ма озира чунон задане мекунем, ки агар танка бизана, арзон меғалтам. Ту ваҷваҷи зиёдӣ накар, лабат мурғоӣ. Ту медони, қати ки сар ба сар шидӣ. Ту ваҷваҷи зиёдӣ кардем. Ту медони, ки занако дар вақти ҷанг ҳамаш мурд. Ма хиёлам тамом шид, ту монда будай. Ма и корра охир мекунам. Ошиқи рӯи туям, мо надорам чорае. Ошиқи рӯи туям, мо надорам чорае. Шаб ба кӯҳи ёру будам, рӯз ба ҳар вайронае. Шаб ба кӯҳи ёру будам, рӯз ба ҳар вайронае. Ошиқи рӯи туям, мо надорам чорае. Ошиқи рӯи туям, мо надорам чорае. Шаб ба кӯҳи ёру будам, рӯз ба ҳар вайронае. Шаб ба кӯҳи ёру будам, рӯз ба ҳар вайронае. Дилбараки шӯхи қалам қошуме, садқаи он холи лабут бошуме, садқаи он холи лабут бошуме. Ҳаргаҳе мегузарӣ, бо нигоҳи сарсарӣ дили моро мебарӣ. Ошиқи рӯи туям, мо надорам чорае. Ошиқи рӯи туям, мо надорам чорае. Шаб ба кӯҳи ёру будам, рӯз ба ҳар вайронае. Шаб ба кӯҳи ёру будам, рӯз ба ҳар вайронае. Диққат кунем, бародарои азиз, бародарои тоҷики хумон, масалан, дар шаҳри Россия кор ва фаъолият мекунанд, гражданини Россиян, ва некем дуюм ҷои коршон дар хонаи Худо. Мақсад, ки метавонанд яксола виза бигиранд ба шумо, метавонанд, ки якмоҳа виза бигиранд ва меҳмонхона доранд дар наздикии хонаи Худо. Ман тавсия метавонам, ин рақамошон, рақамҳои ватсапшон да занг бизанед, бо маълумоти пурра шумо да мегӯянд. Чор нафара бошем, бо хубтар мешавад. Мақсад, оилавӣ мерем, ки ҳамсинфо қати ё ҳамкурсо қати мерем. Мақсад, чор нафар бошем, Маккаву Мадина мебарад, ҷои китоби Қуръон мебарад, дигар дигар ҷоҳои таърихии ҳамон хонаи Худоро, Арабистонро нишонтон метиҳанд, мегардонанд. Фақат шумо маълумоти пуррара метавонед, ки ҳамин рақамҳода занг бизанед, маълумоти пуррара бо ба шумо мефаҳмонанд. Ҳам нархш ҳам арзонай. Мақсад, дига гурӯҳҳо мераванд, бисёртараканд, автобус қати мегардонанд. Ин ширкат метавонад, ки чорнафарӣ дар мошинои майда, мошинои наву замонавӣ, Тойота, мошинои нав нав қати бурда овардан мегиранд шуморо. Нархи арзонай, маҳрамат. Ина, бародаро, занг бизанед, бо маълумоти пуррара ба шумо мефаҳмонанд.